бачаҷони мана хариданд. Ин кас акай Раҳимҷон ном доранд ки ин муъҷизае ки акам барои ма кард, ин хизмате ки барои ма кард, ҳозир ман тамоман ин хел фикрора надоштам ки 3 миллиона ман ай куҷо ҷамъ мекунам. бовар мекунед акаҷоно ки ба хизмати ҳамин акаҷон, ду акаҷон пеши ман омад, акай Муҳаммадҷон ва акай Музаффар. аллоҳи меҳрибон айён розӣ бошад, ҳар як қадаме ки ба пеши мо зада савоба дар номаи аъмоли онҳо сард гардад. ассалому алайкум акаҷоно, апаҷоно, додаракҳо, хоҳаракҳои меҳрубон ва даст ба хайр. ман ай ҳамаи шумо аз замин то осмон миннатдорам ки то ин лаҳза бо ман ҳамроҳӣ буден. ғами мана бо ҳамаи шумо шарик буд ва дар ҳама ҳолат ба ман дуо кардем, ба ман насиҳат кардем. бисёр ман аз замин то осмон ай ҳамаи шумо миннатдорам. ба шумо чӣ гуфтанию халқи меҳнати халқи ғарибе ки дар ҳамин Москва қарор дорад, ки ҳар лаҳза ба ман занг задем, муроҷиат кардем, шифои комил ба бачаҷони ман дуо кардем. парвардигор дуои шуморо ба даргоҳи худаш мустаҷоб гардона. то ин лаҳзае ки ба ман буде акаҷоно, дар картаи Билолҷони ман 270 000 ҷамъ шид. ҳазорон шукрона мекунам. хайри кардагитоно аллоҳ ба даргоҳи худаш қабул гардона. ҳеҷ вақт мунтазири кас нагардона. чӣ қадре ки ман хору зор шидам, парвардигор ҳеҷ вақт шумо ба ин рӯзо муҳтоҷ нагардед. хайри кардагитоно аллоҳ дучанду ҳазору ба миллионҳо ба ҳамаи шумо бозгардона. ҳазор раҳмати аллоҳ ба ҳамаи шумо, бираҳматика арҳама роҳимин. ва баъд боз гуфтаним акаҷоно, апаҷоно, ин саҳар як муъҷизае барои ман рух дод ки ҳозир гӯём ба гуфтан дилам даларза, забонам гапро намегира. бовар мекунед ман ин лаҳзаро на то ҳозира тасаввурша надоштам. ба ман ду акаҷоно занг задан саҳар, гуфтанд ки шумо модари фалонӣ? ман гуфтам албатта. баъд омадан мара айпеш ҳамсӯҳбат шидан. мо ҳама каса ба пеши доктор биромадем. бениҳоят як рӯзи хурсандӣ дар дили ман ҷо шид ки ҷони бачаҷони мана хариданд. ин кас акай Раҳимҷон ном доранд ки ин муъҷизае ки акам барои ма кард, ин хизмате ки барои ма кард, ҳозир ман тамоман ин хел фикрора надоштам ки 3 миллиона ман ай куҷо ҷамъ мекунам. бовар мекунед акаҷоно ки ба хизмати ҳамин акаҷон, ду акаҷон пеши ман омад, акай Муҳаммадҷон ва акай Музаффар. аллоҳи меҳрибон айён розӣ бошад, ҳар як қадаме ки ба пеши мо зада савоба дар номаи аъмоли онҳо сард гардад. парвардигор дасти тияндашоно асло ба муҳтоҷӣ муҳтоҷ нагарданд. омадан пеши духтурои Билолҷон биромадан, ҳамаш ҳамсӯҳбат шидем. фуромадан дар касае ки дар ҳамин духтурхонае ки бачаи ман хоб меравад 500 000 супориданд ва ман ӯро гирифта ба духтуро супоридам. иншаллоҳ пага ё пагаи дига бачае ки мана бар палатаи худ мегузаронанд, лечениёи писари ман сар мешавад. чӣ гуфтанем ба акаҷон? акаҷони раҳим, ай шумо ҳазор миннатдорам ки ин қадар маблағи калона ай души ман гирифте ки ин 3 миллион ин барои ман агар ҳамаи аҳлу авлодамро ҷамъ кунам, ман ин сума супорида наметонистам. зеро ки ман дига ҳечи барои фурӯхтан надоштам. фақат худам донистам аллоҳи тори сарам. акаҷон, ҳамин хайри кардагита аллоҳ ба даргоҳи худаш қабул кунад. ҳар рӯзе ки ман агар зиндаву ҳаёта бошам, бидонед ки як хоҳаре ҳаста ки доимо дар фикри шумо, доимо дар ҳаққи ҷони шумо дуо мекунад. парвардигоро дасти тияндатона муҳтоҷ ба кас нагардонад. умри бобаракат бубинед. фарзандотона ҳеҷ вақт дарди сарошона набинед. парвардигори 18 ҳазори оламиё ки ин шаб парвардигор дар тамошои мое ҳузур дорад. ин савобе ки шумо ба ман кардед, парвардигор ҳамин савоби маро аллоҳ худаш муъҷиза кунад, дар қиёмат барои шумо як ҷойгоҳе насиб кунад ки ай дунёи моям кушод бошад. зеро ки ин хел дили кушода ҳеҷ ка надорад. аллоҳ шоҳида ҳеҷ ка надорад. саҳар дар гӯши Билолҷонам гуфтам ки аллоҳ моро хабаргирӣ омад, аллоҳ барои тура пул дод. лекин ҳамин аллоҳ ки маро шунид, ҳамин саҳар барои ман занги телефон омад ки
ما آمدیم ما برای تو کمک میکنیم. فرزنداشو ببینه، بالای سری فرزنداش حکمران باشه. ای پدر و مادری که او را تربیت کرده سیر شود، زیرا که در ملت ما همه خیلی فرزندای بننگ و بناموز در کاره که انیخ خوارای محتاج یاردم میکنه. من باوری نداشتم که الله این معجزه را به من نصیب کرد. هزار رحمت الله نصیب تون، برحمت که ارحم الراحمین.